Рӯзи таъсисёбии мақомоти милитсияи тоҷик дар замоне таъҷил мегардад, ки кишвари мо ҳамчун давлати соҳибистиқлол дар арсаи байналмилалӣ арзи ҳастӣ дорад. Мақомоти милитсияи тоҷик тибқи таъиноти худ дар ин давра низ ҳамеша вазифаҳои мураккабу муҳими давлатиро дар самти таъмини тартиботи ҳуқуқӣ ва таҳкими қонуният ба сомон расонидааст. Бахшида ба иди касбии милитсияи тоҷик дар шаҳри Турсунзода низ чорабинии тантанавӣ бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва кормандони милитсия баргузор гашт. Намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Турсунзода, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ тамоми кормандони шӯъбаро ба иди касбиашон таҳният гуфта, аз ҷумла таъкид доштанд, ки баъди ба даст омадани истиқлолияти давлатӣ милитсияи тоҷик ҳамеша дар сафи пеш мубориза бо унсурҳои ҷинояткор, ки халалдор намудани ҳаёти осоиштаи сокинони мамлакат, поймол намудани ҳуқуқ ва озодиҳои сухан, инчунин заиф гардондани пояҳои давлатдориро мехостанд, қарор гирифта буд. Махсусан масъулияту шуҷоатмандии кормандони милитсия ва натиҷаҳои судманди фаъолияти ин мақомот аз бисёр ҷиҳат ба инкишофу пойдории давлати имрӯзаи Тоҷикистон ҳамчун кишвари демокративу ҳуқуқбунёд ва озоду ягона саҳми назаррас гузоштааст. Зимни суханронии намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Турсунзода ин нуқта тақвият ёфта, аз ҷумла гуфта шуд, ки маҳз дар натиҷаи заҳмату талошҳои шабонарӯзии кормандони милитсия ва фаъолияти мунтазами онҳо ба дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ осудагиву суботи кишвар ва тинҷиву амнияти шаҳрвандон таъмин гашта, пеши роҳи содиршавии ҳазорон ҷиноят гирифта шуд, ашхоси ҷинояткор ошкору дастгир ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданд. Дар чорабинии тантанавӣ ҳамчунин ба як қатор кормандони фаъол ва собиқадорони шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Турсунзода сипосномаи раиси шаҳр, сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Турсунзода тақдим карда шуд. Ҳамчунин ба оилаҳои кормандоне, ки барои ҳифзи ватан ҷон бохтанд, кӯмаки молӣ расонда шуд. Барои ҳамкории судманд роҳбарият ва кормандони мақомоти маҳаллӣ низ қадрдонӣ гардиданд.